Салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Чӣ хеле ки ваъда карда будам, як давои бисёр хуб ки худам аз он истифода мекунам барои сармохӯрдагӣ аз таркиби асал ва зардчӯба. Ба ҳама маълум аст, ки зардчӯба дорои хислатҳои зиёди шифоӣ дорад ва таркиби он куркумин доранд, ки худи куркумин зидди сармохӯрдагӣ ва зидди вирусӣ бисёр дорои хуб аст. хуб барои мо як зарфи шишагӣ лозим мешавад, чун ин даворо мо чанд рӯз мехӯрем, 3 рӯз аниқтараш, ва барои мо 100 грамм асал лозим аст. Асалро дохили зарф мекунем ва асал ҳам кӯшиш кунед тозаву табиӣ бошад ва як қошуқи ғизохӯрӣ зардчӯба. Зардчӯбаро ҳам аз дорухона ё ҷое ки адвия мефурӯшанд аз мағозаҳо харед ва бубинед ки муҳлати истифода бурданаш нагузашта бошад, яъне босифату тоза бошад. Ман барои худам аз анамин зардчӯба гирифтам. шумо боз мағозаҳоро бубинед, кадоме ки хуб аст ҳамонро интихоб кунед, то доруи мо воқеан муқаввӣ шавад. Ва хуб омехта мекунем ва бубинед ба ҳамин шакл медарояд. ва акнун аз ҳама муҳим тарзи истифодабарии он аст. дӯстони азиз, чун якум нишонаҳои сармохӯрдагиро ҳис кардед дар шумо пайдо шуд, якум ҳолатҳои анамин сармохӯрдагӣ, зуд ҳамин таркибро омехта кунед, омода кунед ва рӯзи якум ним қошуқча, манамин чӣ гуна ки дар навор мебинед, ним қошуқча баъди ҳар 1 соат. рӯзи дуюм ним қошуқча баъди ҳар 2 соат ва рӯзи сеюм ним қошуқча баъди ҳар 3 соат. ва тарзи хӯрданаш ҳамин аст, ки ҳамин ним қошуқчаро мегирему дар рӯи забон мегузорем ва мегузорем оҳиста оҳиста ором об шавад ва баъдан ҳамон обро фурӯ мебаред. ҳам барои гулудард, ҳам ҳолатҳои зуком, сармохӯрдагии шуморо худо хоҳад бартараф мекунад. яъне ҳамин қоидаашро риоя кунед. ва баъди оне ки истифода кардед, зарфро, шишаро бибандед ва дар яхҷол нигоҳ доред. ва агар ҳаво ҳозир сард аст, дар хона ҳам, дар дамои хона ҳам мешавад, агар хона аз ҳад гарм набошад, нигоҳ доред. дӯстони азиз, ба шахсони занҳои ҳомила, гирифтори фишори баланди хун, диабети қанд, ин даво метавонад зараровар бошад. барои ҳамин пеш аз истифода ҳатман бо табиби худ машварат кунед ва баъдан истифода кунед. то дидор дӯстони азиз, саломат бошед.